Ассалому алейкум дӯстон ва подписчикони азиз. Имрӯз барои шумоён 10 сар молои зотия пешниҳод мекунем. Подписчикони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем яктиги лайкои зер мекунтон. Обязательно канал ба подписация кунтон. Одамое ки подписация кардагишон не. Агар ҳамин моло барои шумоён маъқул бошагар аз наздик рафта дида баъдан харидор кунтон. Или через WhatsApp харидор кунтонам мешавад. Или прямо занг зада харидор кунтонам мешавад. Канал ба якум бор даромадӣ бошонаг обязательно канал ба подписация кунтон. Яктиги лайкоям зер кардамунтон. Общи 10 сар моли фурӯшӣ. Сета мода шай дӯстон азиз, 7 дигар нарай дӯстон азиз. 7 буқача, сета дигар ғаноҷунча. Ҳамаша хурду хӯрок, саломатшон зур, моло айни холи ягон хел камбудишон нест. Раравиёш, хурдонош, ҳама тарафаша навор гифтем. Тамошо кунтон. Агар ҳамин моло барои шумо маъқул боштагар аз наздик рафта дида баъдан харидор намоедтон дӯстон азиз. Не мо амо аз дур истода закалоташа мепартоем ако дастафка кун гуфтаги одамо боштагар ин хелашпаям вай кардан мегирем, рафтан мегирем дӯстон азиз. баъд як гапи дигар дӯстон азиз, дар сари видео гуфтамонам, якта дута сета савдо намешавад дӯстон азиз. Амин 10 сар оптум савдо мешавад. Касоне ки оптум хар боштагар марамад дӯстон азиз, як дона ду дона фурӯхтан намешавад. Варианти мошин ки алиш мекунам, алиш палиш нест. хулас калон ягон мол ки алиш мекардаги одамо ҳамин хел гуфта телефон мекунад, соҳиби мол мамнун мегӯяд ҳамин хел гуфта. Ҳамон бо варианти алиш нест, фақат пули нақд ба савдо мешавад дӯстон азиз. Масъалаи дастафкашам гуҷое кунам гӯйтон дастафка ташкил карда мешавад. Фақат аг гуфтаги нархомо зиёд ё камтар карда масъалаи дастафкаша соҳиби мол барои шумоён ташкил мекунад дӯстон азиз. подписчикони азиз, мана кадометон даркор бошад марамад. Ино оптум фурӯхта мешавад. Як дона ду дона дигар видеоонда мебарорем, ҳамоноҳия харидор мекунем. Фақат ин дафъанга партия дӯстон азиз оптум фурӯхта мешавад бо нархи 11200 сомонӣ. Боз камутон муомила дорад. Дар YouTube, дар дигар ҷоҳо, мана дар бозорам дидаги боштон агар ҳамин хел нарх ба ҳамин хел мол наметиҳад дӯстон азиз. Бозор анча арзон, мана успед кунтон харидор кунтон. ин хелаш кам мешавад дӯстон азиз. успед кунтон мана хай харидори аниқ боштон агар масъалаи дастафкашам гуҷое гӯйтон мебинад мана соҳиби мол. Фақат ак гуфтаги нархомо зиёд ё камтар карда масъалаи дастафкаша барои шумоён ташкил мекунанд. Маъқул шавад агар дар поёни экран номеро соҳибаш занг зада харидор кунтон. барои tomosha кардитон раҳмат подписчикони азиз. Лайк, подписация фаромӯш нашавад. ҳаматон бори абодига раҳмат.